Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул карда пешкаш мекунем дӯстон. Я 7-8 квартира аз шаҳри Душанбе аст дӯстони азиз. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира талаб кунем. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем дӯстон. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё квартира ё замин ё мошини фурӯш дошта бошед, хоҳед реклама мондан, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед дӯстон. Мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем дӯстон, агар имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиста кунед ки дар ягон сайтҳои дигатон ки имконият дошта бошад. Хеле хурсанд мешудем дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунед. Ай хонаҳои арзон бо хабар шавед. Рафтем якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстон азиз хонаи 3 этажа аст ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар Алмосӣ, дар Гармова дӯстони азиз. 6 сотиқ замине ки 7 дар хона кардагай дӯстони азиз. Хонаҳо обсвет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш дар дурнуш кардагай ки хона 3 этажа аст ки проекти нав кардагай ҳастанд. Дар трезор часпондагӣ аст дӯстони азиз. Кадомеш ки часпондагӣ набошад, дар ҳаминҷа гирифтагӣ тайёр кардаганд, дар нуш катур кардагӣ аст, монтаж кардагӣ аст. Фақат як рангу бор мекунем, медарои зиндагӣ мекунем дӯстони азиз. Дар дуруни ҳамин заминшам бо боғам кардагӣ астанд ки қатиш ҳисоб мекунам. ҳуҷҷатош 100% дар наздикиш, яъне ки ҳамаи чи масҷид, мактаб ҳамаш ҳастай, обуш бепроблема, светшам ҳастай дӯстон. фурӯхта мешавад бо нархи 650 000 сомонӣ. Бо муомилаи хубам мекунем, гуфтагай савдои хубам мекунем. рақамошон дар поёни видео имом дорад. Агар кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гирен. вариантҳои алиши ҳам дорад бо квартира аз шаҳри Душанбе аз ҳамон ҷо метавонед ки дигар маълумотшам гирен. Дуюм квартираи фурӯшӣ. Дуюм квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Фирдавсӣ, дар пеши бозори деҳқон, яъне ки кӯчаи Сомон, доми 235 часни дома бартони азиз. Як хонага квартира аст, дар сем ошина қарор дорад, 31 квадрати метр. обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, канализатсия ҳамаша қоидави дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем гуфтага. Баъд вариантҳои алиши ҳам дорад гуфтага, ба ягон Opel ҳам бошад алиш мекунем гуфтага, болоиш сумти ҳам гуфтага. Кадом метавонед агар ҳам хеле вариант дорем дӯстон, рақамошон дар поёни видео, дигар маълумотша метавонед гирен. хоҳиш кардага беҳуда занг назан, фақат одамои алиш мекардага харидор. сеюм замини фурӯшӣ. сеюм замини фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати Умар Хаёмда қарор дорад дӯстон. аниқтар маълумотша хитон мегирен. 5 сотиқ замине ки замини ҳамвора ки ҷош ҷои оби светшам ҳастай гуфтагаи соҳибшон. хай дигар маълумоти пурраша мегирем бадони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 17 000 сомонӣ. бо кадоми харидори аниқай бо ягон чизгашам мегзарам бадони азиз. агар кадом метавонед харидор бошед, на рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирен. лайкотона дар расони лайкотон назанед. чи хонае ки дар кор ки замин, квартира нависем ва сабр кунем. мо дар видеои оянда кофта ба шумо пешниҳод мекунем. чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ки дар 34 микрорайон ки пеши магазини Анисба қарор дорад. ду хонага квартира аст ки дар дуюм ошхона қарор дорад. 44 квадрати метр, обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дар дарнуш ҳамаш қоидави балкон, термис, кондитсионер, аббои зудагӣ, хона беҳтари ремонт кардагӣ ки барои шароитҳои зиндагиша ҳамаша тайёр кардагӣ ҳастанд. фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. дигар маълумоти пурраша мегирем дӯстони азиз. хона бепасред мекунем гуфтагай соҳибшон. худмон гап мезанем, худмон савдо мекунем гуфтагай. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем гуфтагай. рақамошон дар поёни видео дӯстон метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки аниқтар маълумотша нагуфтем аз шумо узр мехоҳем. як хонага квартира аст ки дар сем ошхона қарор дорад. 38 квадрати метр ки метавонед ки документация кунед. хона люкс, ремонташ беҳтарин кардагай. обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин кардагай гуфтагай соҳибшон. фақат меоед зиндагӣ мекунед. ай телевизор, саркардагӣ, то кондитсионер ҳамаша қоидави ҳастай дӯстон.
фурӯхта мешавад бо нархи 210,000 сомонӣ. дӯстон бо савдо ҳам мекунем. Гуфта дар кадом районша нагуфтиянд, хай кадом метавонед агар харидор бошем занг зад дигар маълумотша мегирем. шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар Қоруғон-Тепа. дӯстони азиз дар 14 микрорайон назди бозори Фаровон ва вокзал қариб аст. духонага квартира аст ки дар шашум ошина қарор дорад. 57 квадрати метре ки метавонед ки тақсим карда се комнатага кунед. хона евролюкс ремонт кардаги аст ки об судаш аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст, термиз, телевизор, мебел ҳамаш аст. хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикиш боғчаи кӯдакона, магазин, садик, масҷид, яъне ки мактаб, литсей ҳамаш дар наздикиш аст. ҷош ҷои нағз аст. дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 260,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео. кадом метавонед агар харидор бошем занг зад дигар маълумотша гирем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон хонаи заминӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. кадом маҳаллаша нанавистиянд дӯстон. дар 8 сотиқи замин дар хона кардаги ки якта калидор ҳастай ва ҳезумхона, баня, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш проектош касидаги аст ки дӯстон хонаҳое ки зиндагӣ мекардагиш сохтмонаш нопурра аст, камтарак корш мондаги аст ки хитон мекунен. дигар маълумоти пурраша хичор метавонад фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем. гуфтаги об свечам ҳастай. рақамошон дар поини видео. дигар маълумотша метавонед гирем. ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе дар Гипразем аз Чимтепа як остановка уснай гуфтаги ду хонага квартира ҳаст. дар якум ошина қарор дорад ки доми детажа дӯстон 44 квадрати метре об свет аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст. ремонтуш замонавӣ кардаги аст гуфтаги ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ хона таъминай. дар қарабиш мағоза, мактаб ҳамин хел чизом ҳаст. дӯстон кадоме ки медонад фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем. гуфтаги яъне ки муомилаи хубам дорад. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз. агар кадоме метавонед харидор бошед занг зада дигар маълумотша метавонед гиред. агар шумо хел хона доред ё ки квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама доред дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе дар Шамбарӣ қарор дорад. тарафҳои Шамбарӣ аз дуруни шаҳр хела болост. 6 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардаги тайёраги хона ремонти миёна дорад. барои зиндагӣ кардан 100%. об свет аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда ва чашмаи обам, яъне ки оби чашмам дар ҳаминҷа ҳаст гуфтаги. дар инҷа метавонед ки дӯстон гов мол ҳамин хел чизам кунед гуфтаги, яъне ки ҷои природаи хубе гуфтаги соҳибшон. хай дигар маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад ва варианти алишадра бо квартира ки хонаи заминӣ аз шаҳри Душанбе бошад. рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумотша гирем. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки дар райони Синои квартира як хонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад ки квадратша нагуфтиянд чанд квадрат, яъне ки маълуме ки аз 30 квадрат зиёдтар аст. дӯстони азиз хай ҳамин хел чизо ҳам мешавад ки роӣ намекунад, намефаҳмам. об свет шама аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, кондитсионер, телевизор ҳамин хел чора ҳамаша шароитҳои зиндагӣ дар дуруни квартира кардаги гуфтаги соҳибаш. ремонтшам беҳтарин аст ки бо сифати баланд хона ремонт кардаги аст. ҳамаш қоидави оби гарм яъне ки ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем гуфтаги. кадоме ки харидори аниқ бошад бо маълумоти бештараш наметавонад дӯстони азиз, яъне ки бо стирали машинка ҳамашам доштиянд. рақамошон дар поини видео бардони азиз метавонед дигар маълумотша гирем. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон як таги ашари бохтар аст ки дар шаҳри Левакан қарор дорад, яъне ки ноҳияи Сарбанд. кадоме ки медонад чорхонага квартира ҳаст ки дар чорум ошона қарор дорад ки 65 квадрати метре об светаш ҳастай гарм, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидавие ки ремонтош люкси беҳтарин кардаги аст. хона дар чорум ошона қарор дорад ки сета телевизор дорад гуфтаги. спалня ҳаст, стенка ҳаст, кресла ҳаст, диван дута кондитсионер, якта холодильник, стиральная машина,
ҳамаам чора дурафтага дӯстони азиз, яъне ки бо хай дигар маълумотша мегирем. дар райони Борбад 20 қарор дошта дар Сарбанд фурӯхта мешавад бо нархи 245,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем гуфтага хона бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ таъмин кардага гуфтага ремонтам беҳтарин кардага сирошна фурӯхта мешавад. рақамошон дар поёни видео баъдони азиз, агар кадомитон харидор бошед метавонед дигар маълумотша гирен. шумо метавонед ки хонаи фурӯшӣ ёки замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошед дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед дӯстони азиз. мо дар видеои оянда реклама мекунем. лайкото намонед дӯстон, лайкото намонед бо як бора такрорам шава. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. 12-ум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар пойтахт қарор дорад, дар шаҳри Душанбе дар якум советский қарор дорад ки якхонага квартира аст. дар сеюм ошхона қарор дорад ки 32 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳаста гуфтага соҳибшон бе ягон кам буда. ремонтам ремонти беҳтарин кардага дар наздикиш садик, мактаб, бозор ҳамаш ҳаста гуфтага дӯстони азиз. дар даруни хона мебел, кондитсионер, шифонер, шкаф ва кухни гарнитур ҳамин хел чизо ҳамаш қоидавӣ оварда мондага гуфтага дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 255,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем гуфтага камтари дигар. кадомитон агар харидор бошед рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештарро занг зада аз соҳибшон гирем. мегзарем аз 13-ум квартираи фурӯшӣ. 13-ум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон пеши бозори деҳқон бозор як хонага квартира аст ки дар 4-ум ошхона қарор дорад ки 27 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавӣ гуфтага дар наздикиш мактаб, бозор, маршрутка, лӯбои намуд маршрутка ба пешаш мегзарад гуфтага бе ягон кам буда. ремонтша беҳтарин дӯстони азиз. дар даруни хона кондитсионер, телевизор, термикс ҳамин хел чизо мебел ҳамаша овардаги гуфтага дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 216,000 сомонӣ. бо камтар дигам арзон мекунем гуфтага. кадомитон харидор бошен рақамошон дар поёни видео. баъд ба мошинам алиш мешавад гуфтага. ба мошини Lexus ёки Toyota кати болоиш пул метавонем гуфтага. рақамошон дар поёни видео метавонен дигар маълумотша гирен. 14-ум квартираи фурӯшӣ. 14-ум квартираи фурӯшии навбатии дӯстон инам дар шаҳри Душанбе дар райони Сино военни гарадода қарор дорад. як хонага квартира аст ки дар 6-ум ошхона қарор дорад ки доми 6 этажа дӯстон. 54 квадрати метр метавонед комнатаам мекунед. об, свет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, стиральни машина ва ҳамин хел холодильник ҳамин хел чизорам ҳамашам дурафтага дӯстони азиз. сирошна фурӯхта мешавад дар гипразем ҳамин хел фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем гуфтага. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин кардага гуфтага. фақат медарҳои зиндагӣ мекунем гуфтага соҳибшон. дар қарибиш яъне ки мактаб, магазин ҳамин хел чизорам дорад дӯстони азиз. маълумоташ бисёре хай ман ҳамаша нагуфтам. хитон дигар маълумотша мегирад. агар нарх навотон тогирӣ гира рафта квартира бинем бо савдо кунем. ин буд 14 квартираи фурӯши мо. шумо метавонед ки квартираи фурӯшӣ ёки хона, замин ёки мошинотона чизе ки барои реклама дорем дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.